SP Production. Кайфи ты бы мехрак, нақлена тамизай, ты да сагва фодорай. Одам намешай, аргиз баски медонум, барқастай қатtiu, даст ба дастай, арумара шикастай, бо мега одами пастай. Мастай шавда кадом калямбар, боша дарахсай бе мехрак, як нукасай ба фикрм, амиқаш басай, ки соломе шава, уже навистым чанд китоб, да гушуш репом нарасид саволом бе ҷавоб. Бе мехрак фақат мегуфту, бо мегуфтум шаба мажа, табр мекард барош медиздидим эфли Парижа. Агар қатъи мемонда ки ин қадар намешид мушкилама чима мефрухтум розаш мебурдум базил. Тай ма буди ку бе мехраки ма буди ку хандаот барои ма буду вақтҳои ма буди ку бозди ҷои дастои ма дар дигар даст меқапа даста то дараҷаи бераҳмӣ кишти ошиқи маста. Тай ма буди ӯ вақт надошти инстаграм девона мешиди агар дер занг месадимид як дамози парвозот баландай тели ту фақат бандай мегуфту ҷони май ёзияду вафокандай ма чӣ хотира дорум прогулка душанбе када дардод боло дуруғот бо чӣ комо накада ма мухлис кардим уже ҳамаи дугонои барда ту ба худат ром кардӣ чанд марду номарда. рафтани ту бароям зиндон захми ту дар дилам боз пинҳон нашуди бароям ёри ҷон сӯхтам зи ишқаде бевафо. рафтани ту бароям зиндон захми ту дар дилам боз пинҳон нашуди бароям ёри ҷон сӯхтам зи ишқаде бевафо. намехоҳи овоз мафҳами овозум фақат дар репай да суратом ханда дидай ба худо ки фребай гап да сари ман набудак просто ишта бурд бабло дагоно нозаву гилиайра заданат ҳаромо ба чӣ коро бурдан страйк дуди кальян миллион подписчик муборак ситораи инстаграм уқалайки комментария пагаи ҳамаш мемонӣ дар дагона бегона бин то кам мемонӣ ма маҷнуни замона ма ошиқи девона намона нишона бе меҳрак дила надарона дили одам надори чанд каса ту дӯст медорӣ ба деда тана лайк мондам бира дига намефорӣ ғам зада гуфтана пишт гуфтанам эмси гиря нафаҳмидам даборат реп хонум убод аз урмия ин қадар азоб ҳамаш акси тай чӣ бинолумад дига бла зиндагия ма касера мехоҳ ӯ мара намехоҳа касе мара мехоҳа умада намефора чашмо зиндони машидак миҷаҳод панҷара дисиёи чашмат мезанад да дил ханҷара дили ҷои азоби ма машидум ғарқи хун намехоҳ хушбахт бидан ма месӯзум айт дорум забони мора ба гапо дошиқм мекна лабот блотес кошо чиндаги ба худо зиқм мекна.